Москва Душанбе аз 15700 рубл то 28 рубл. 28,000 рубл. Чӣ боиқа ханди? Боше. Мемори тоҷики галзаи касди. Чӣ гуфт? Ассалому алайкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми Тоҷикистон, ҳар як нафаре ки ҳама вақт қатъи монем бошен. Чӣ хеле ки дар сурати видео дидем бигем, чӣ хеле ки названиеи видео дар бораи нархи билети ҳавопаймо моҳи июн ва июл мешавад ки нархҳо беҳад боло рафтагия. Яъне чӣ хеле ки пеш срочно ёки барвақтам мегирифтем кулоб 6-7-8 ҳазор ёки душанбе 8-9-10 ҳазор, ин нархҳо дигар намеоянд. Бигем ки баъдан моҳи июн июла Мадина мерасонад нарх навои билетаво, вале нафарҳое мегӯянд ки ай кадом сабаб қиматай. Бигем дар видеои пешмона мегуфтем ки июн июл август ҳар сол ҳамин хел қимат мешавад, ки бигем студентҳо каникул шудаган мераванд, студентҳо ай тараф каникул шудаган мебиёянд коркунӣ. Ида пеш то ида ку билет қимата, яъне ҳозир нархҳое ки мегӯям мисол масалан ай 16 ҳазор то 24 ҳазора, 24 ҳазораш масалан срочнишай 16 ҳазораш, яъне арзонаш охирои моҳдай. Ва чия гуфтанем ки номерҳоро мемонам барои билети ҳавопаймо. Рости дина ҳам хидм дар номерҳои прямои, ҳам авиакассам бигем дар WhatsApp шиштагӣ то бегаҳа бигем ҷавоб додем, ҳатто як нафара ҷавоб метем, 3-4 пропушни меша. Кадом нафаре ки набардоштем ёки дар ҳолати бо дигар кас бигем суҳбат кардан, кадом нафаре ки телефона даруш киштем бахшиш, ва ҳама беҳтараш дар WhatsApp нависем. иншааллоҳ ҳаракат мекунем ки ба навбат ҳамара ҷавоб диҳем. Хуб, салому алейк намекунед аввал Мадина? Ассалому алейкум. Ҳамаи подписчикон. Баъд камтарак баланд нархҳои билета бугӯ. Бигем ки микрофон нест. Нархҳои билети моҳи июнь ва июл. Моҳи июнь Москва Душанбе аз 15700 рубл то 28 рубл. 28,000 рубл. Душанбе Москва аз 20000 рубл то 25500 рубл. 28500 рубл. Шумо бештар. Камтарак бештар биёра боша. Хуб. Москва Душанбе. Моҳи июль Москва Душанбе аз 15700 рубл то 16500 рубл. Душанбе Москва аз 23000 рубл то 25000 рубл. Моҳи июнь Москва Кулоб аз 16300 рубл то 21000 рубл. Кулоб Москва аз 17500 рубл то 19000 рубл. Моҳи июль Москва Кулоб аз 16300 рубл то 18000 рубл. Кулоб Москва аз 19000 рубл то 25000 рубл. Моҳи июнь Москва Худжанд аз 14800 рубл то 21000 рубл. Худжанд Москва аз 18000 рубл то 22500 рубл. Моҳи июль Москва Худжанд аз 14000 рубл то 18500 рубл. Худжанд Москва аз 18000 рубл то 19500 рубл. Москва Бохтар. Ҳозир як дақиқа. Моҳи июнь Москва Бохтар аз 17800 рубл то 28000 рубл. Бохтар Москва аз 17500 рубл то 31300 рубл. Моҳи июль Москва Бохтар аз 16800 рубл то 18000 рубл. Бохтар Москва аз 31000 рубл то 31500 рубл. Бале, чӣ хеле ки мебинен, ҳатто бигем телефон мекунанд барои пагаҳ ёки пагаҳи дигарам мепурсанд. Мегем ки мақсад кулоб срочно, яъне хато накунам дина дар як 3 нафар 12 число да Москва кулоб 13500 гирифта будем, имрӯзда мебинем 16000 рубла, яъне соат ба соатам бигем хато накунем билет боло рафтестай ва срочно, яъне ки срочно пагаҳ ёки пагаҳи дигада
душанбе 18 20 22 ҳазор, яъне арзон ки хали расчоти 8 ҳазор 10 ҳазор ада дигар намеоянд. Ҳамира мехостум бирасонам. боқи паноҳи Аллоҳ, да паноҳи Аллоҳ бошанд. чӣ боиқа ханди? Касякум буд. Боше. Мемори тоҷики галзани касякум. Касякум буд. Духтари баҳмани саволи